дар ноҳияи шаҳринав имрӯз 53 муассисаи таълимӣ буда, аз он 36 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 10 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 7 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ мебошад. Ҳамчунин як муассисаи давлатии таълимии мактаби интернети ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи шаҳринав, осоишгоҳи бемориҳои силли қаратоқ, литсеи касбии техникии рақами 11 ва 2 кӯдакистони назди шуъбаи маориф фаъолият доранд. Тамоми ин муассисаҳои таълимии ноҳияи шаҳринав чун ҳамасола барои гузарондани фасли зимистони солҳои 2019-2020 ҳамаҷониба тайёрӣ дида, дар анборҳои мактаб ангишту ҳезум ва сӯзишворӣ захира намуданд. доир ба рафти зимистонгузаронӣ муассисаи таълимӣ бо 8 тона ангишт, 7 кум ҳезум шишабандӣ карда шудааст. Ҳамаи синфхонаҳо имрӯз гарм аст ва имрӯз 15 та печгоҳҳои аловӣ, 7 та печгоҳи барқӣ муассисаи таълимӣ таъмин карда шудааст. Зимистони соли 2019-20ро бо боварии комил гуфта метавонем ки хеле хуб мегузаронем. дар муассиса 630 нафар хонанда дар 28 синфхона ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст ки ҳамаи синфхонаҳо бо печҳои аловӣ таъмин ҳастанд. Албатта ман бо боварии комил гуфта метавонам ки муассисаи рақами 18 зимистони солҳои 2019-2020ро бо сарбаландӣ паси сар мекунад. дар қатори таъмири хушсифат дар шуъбаи маориф ва муассисаҳои таълимии ноҳияи шаҳринав ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳ зимистони солҳои 2019 ва 2020 ситоди махсус ташкил карда шудааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ба номи Садулло Раҷабов дар ноҳияи Шаҳринавӣ ба давраи зимистонгузаронӣ дар солҳои 2019-2020 омода аст. ба миқдори зарурӣ захира намудем ҳезум, ангишт ва маводи сӯзишвориро. дар соли хониши 2019-20 ба пуррагӣ ба зимистонгузаронӣ омода ҳаст. дар муассиса тамоми синфхонаҳо ба печки аловӣ таъмин аст ва бо боварии комил гуфта метавонем ки дар зимистонгузаронии соли 2019 ва 20ро бе ягон камбудӣ, бе мамнуният паси сар мекунем. дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шаҳринав дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иҷрои худро ёфтааст. бояд гуфт ки имрӯз толибилмон дар ин ҷо бо тамоми шароити хуби таълимӣ таъмин мебошанд.